салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ ва мошин мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бунед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд, бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сума. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Ленинский район, яккомната квартира дар 7 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат нархаш бошад. 130,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш саъатфоизаи. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак мошини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе Opel Astra соли бароишаш 2006, мотор 1.6, коробка механик, сӯзишвориш бошад бензин, 1 сола ҳуҷҷат дорад. нархаш бошад 55,000 сомонӣ бо савдо мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби мошин маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, Паворот, Ленинград, Мирзо Турсунзода, дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 44 метр квадрат нархаш бошад. 205,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш саъатфоизаи. квартира ремонти нави хуб дорад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Испечак, дукомната квартира дар 15 этаж қарор дорад. 58 метр квадрат нархаш бошад. 195,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш саъатфоизаи. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, дукомната квартира дар 10 этаж қарор дорад. 46 метр квадрат нархаш бошад. 255,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш саъатфоизаи. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, яккомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 33 метр квадрат нархаш бошад. 180,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш саъатфоизаи. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак мошини фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, Мерседес Спринтер мусофиркаш, 24 ҷойи нишаст дорад. соли бароишаш бошад 2008, сӯзишвориш дизел, яъне саралка. нархаш бошад 125,000 сомонӣ бо савдо мешавад. мотораш радной аз худаш мебошад. мошин алиша меша бо Opel Zafira ё бо Lada Largus. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби мошин маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак хонаи заминӣ фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Хатироҳ, 6 сотиқ замин, 4 дархона бо калидор, кухни, ҳаммом, ҳоҷатхона, аловхона дорад. нархаш бошад 165,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш саъатфоизаи. ремонти хона миёна мебошад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.
Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, Наҳа микрорайон, яккомната квартира дар 5 этаж қарор дорад. 45 метр квадрат нархаш бошад. 117 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 800%. Квартира ремонти хуб дорад, харидори аниқ бошад. Рақамошон дар рӯи экран мешаванд. Занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. Аз номи канал гап занед ва шумо иншоалло арзон мекунанд. Ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб дар назди бозорча Родон ва мактаби 5 комната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 47 метр квадрат нархаш бошад. 170 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 800%. Квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шариф, деҳаи Дурахшон. 6 сотиқ замин, 3 дар хона бо верандаш, ҳаммом дар дарунаш, об, свет доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳам 800%. нархаш бошад 85 000 сомонӣ бо савдо мешавад. хона айни ҳоло коробка мебошад. фақат дару тиреза часпондагӣ, шкатур монтаж кардагӣ назди роҳи калон хона қарор дорад. хона дар ҷои беҳтарин мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед ва шумо иншоалло арзон мекунед.